ҳозир дар ин замони ҳозира ки ин маоше мегирем хаз ба ҳисоб миёна 400 то 500 сомоnie ки ҳаст, ҳад шахсан дар ин шаҳр бисёр мушкил аст. хай бо ягон кори иловагӣ берун аз корӣ мешавад, бо машғул шавем ба ягон кори дигар. хай барои он мисол ягон проект бошад, бо проектҳо ҳамроҳ мешавем, кор мекунем, хуш мешавем. пештара хай нағз барои ман худам тоқатгум мерасонд. худам оилам шароитам сол мерасад. ҳоҷи ҳоҷираша хай Россия мерем. бале розиям мерасад кифоя ба ман. ягон нағз кор кунед ҳамун маошатон мерасад. албатта ҳамун нағз кор кунеду ҳамин барои давлат хизмат кунед мерасад. Я, например, работаю в нескольких местах, чтобы заработать и вот свою семью обеспечить, хоть таким вот на среднем уровне. А так заработные платы очень низкие. И тем более при такой инфляции, которая сейчас в настоящий момент имеется. خودم صاحب کار هستم، ما آیلیک میتونم نفرا را. ما کمترین آیلیک که به نفرا میتونم 1000 سامان است. زیادتری تا 2000 سامان ما آیلیک میتونم کارگرای خدا. ما در بخش سوسیالات کار میکنم. Мы бюджетные работники и люди науки. Вы знаете, что люди науки получают очень низкие заработные платы. Ну, естественно, это неудовлетворительно. Надеемся на детей, порой которые вырастают. Дай бог, чтобы они что-то зарабатывали и помогали. Ну, что-то еще делаем понемножку, какие-то работы выполняем, чтобы заработать. хай қаноат намекунам, ки аз ин да маоши баландтара дар ягон ҷои дигар рафта кор кунем, агар имкон нест, масалан дар дигар газетҳо мерем, аз ин да хубтар маош нест. дар шароити имрӯза вобаста ба нарху навое ки имрӯз аст, ҳадди ақал дар шаҳри Душанбе агар зиндагӣ кунӣ, ҳадди ақал $300 маош бигирӣ, баъд миёна зиндагӣ мекунӣ. маоши ки имрӯз мегирем, хай мисол қаноат намекунам. ман дар ду ҷо кор мекунам. як ҷош ҳамин кофе автоматон ва як ҷои дигаш бад дар як корхонаи шахсӣ ба кор мекунам. хай ду ҷо кор мекунам, ҳолиам қаноат намекунам. бо намерасад, бо якам миқдори дига намерасад. нарху наво қимат охир барои ҳамин намерасад. маош паст, нархҳо қимат барои ҳамин. намерасад. ҳам як ҷо кор кардем, хай намерасад. намерасад. چه میکنی تو؟ خیلی زندگی گذرده شده.